Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, имрӯз мо гап мезанем дар бораи барои чӣ дар шабакаи мо навор кам баромадааст, навор мешавад ё намешавад, барои чӣ ма баромадам хидмат нишон додум ва дигар чизо. Якум сар мекунем ай худам ма киям чиём айгижоям. Ма дар Россия калон шудагим, ай синфи як бигем амиҷа хондагим, тамом кардагим дар Иркутска област. Рафтагӣ бигем университет тамом кардагим дар программистӣ. Ҳами синфи 5 ё 6 мо ҳами монтажи Ҳоҷи Мирзоро сар кардагим. Монтаж мекардем, мепарафтем. Рости гап, мо қатъи Ҳоҷи Мирзо ягон контакт надорем, надоштем ва доштагирам бигем нестем. Хай гап задагим як бор дубор тамом ба ҳамин. Бигем барои чӣ наворо дигар неста ё ки кама. Вақтҳои охир баъди ҳамин ҷанг рости гап пули монетизатсия мегӯянд. Монетизатсия роҳи пулкоркунӣ дар ютуба. Вақти видео мепартовӣ, дар видеоат реклама нишон метаванд, ҳамин сабаб пул кор мекунӣ. Ана дар монтажи як видео вақти мо монтаж мекунем, хай камажа 2-3 саат мерава. Баъд ӯ видеоро бигем ёфтан дар курамо записша меёвӣ, видео мекунӣ, ба бигем ҳамаша дар компютер монтаж мекунӣ. Дар телефон ҳам мешавад, телефонда дертар мешавад. Ҳамин сабаб вақт бисёр мерава, вақт ҳозир кама, рӯзои охир бигем моҳҳои охир баъди ҳамин ҷанг ҳам кашидага ҳамаи пул бигем ҳамин сабаби чӣ буд? Ютуб. Ҳозир бигем на ютубай на ҳичи, ҳозир ҳамин бигем чӣ кардаистем? Ай ҳар ҷо пул кор кардаистем. Хай профессияи мо да ҳаста бигем роҳи пулкоркунӣ. Ягон сайт менависӣ, ягон программа, ягон бозӣ менависӣ, пул кор мекунӣ. Яким даи бо вақт дар кора. Ана мо чӣ хеле ки гуфтум, ай синфи 5-мим, 6-мим ай дими ҳамин ютуб будем. Хай мактабам хондагим, мактаба бигем 25 будаги ай гирифтагим аттестата, университетам тамом кардагим, 4 сол хондагим ҳисобе. Ҳамин сабаб бигем вақт бисёр мерава. Барои ҳамин видео кам мешавад. Ана дар ин канал чӣ хеле навор мо бигем мепартовем ай сипас. Хай наворои бигем дарсӣ мешавад, дарси ини барои монтаж компютер, барои ягон телефон, ягон программа ё ки ягон миними мо инҷа замин дорем дар шаҳри бигем Иркутска област. Замин дорем, бигем нишон метавонем чӣ кор мекунем. Ана мо бо кам бигем инҷа мекорем, мебарем, мефурӯшем, оптимизоват мекунем ё ки мебарем худмон дар бозор мешинем, мефурӯшем. Ҳамин корора нишон метавонам, агар ки интересный бошад ба шумо ва дигар чизое ки шумо худтон мехоҳед. Накем наворои Ҳоҷи Мирзо кам мешавад. Агар ки шумо буфоратон хай парафтан мегирем, як ҳафта дар ята метонем, кӯшиш кунем метонем. Накем вақт ай сабабе ки ҳамин вақт камай, навор кам мешавад. Ана хеле наворе ки ман сёмка дорам, ин бигем монтаж дар кор нест. Ҳамин камера гирон мекунӣ, монтаж мерава. Ана барои видео Ҳоҷи Мирзоро монтаж кунӣ ки бо ютуб ягон жалоба, ягон авторские права роӣ накунӣ ки каналот маҳкам нашавад. Агар ки шумо бидонед, пеши ин канал як канали дигар доштем, номаш Ҳоҷи Мирзо канал буд. Ҳамирам Ҳоҷи Мирзо канал буд, ба номаш бародар рӯ кардем. Мо канала бигем маҳкам кардан ай сабабе ки кадом навораш чӣ буда монандӣ дошта ба дигар навори дар ютуб. Барои ҳамин ӯ канала полностью маҳкам кардан. Ҳозир бигем ин канала айнав кардагим ҳисоби 300 чанд ҳазор ҳамин қад подписчик дора. Ай сабабе ки ҳамин қад бисёр подписчикай, ҳамин қад одамо подписатсия мекунанд, обуна мешаванд. Мо гуфтем канала напартовем, хай ягон чиз сёмка кунем ки бигем гуфти рисо впустую чӣ накунад, набеста. Барои ҳамин агар ки шумо навор бихоҳем ки мо партовем, бинависем чӣ мехоҳем ва мо сёмка кунем партовем барои шумо. Чӣ хеле ки гуфтум, дар бораи ютуб агар ки шумо худтон сёмка кунед, худтона мо нишон медиҳем чӣ хеле пул кор кардан мумкинай. Ана заминкорӣ, уш бизнес хелеошам кам нишон медиҳем. Замин дорем мо, телефон, техника, программистӣ. Агар ки ягон кас бигем интересен боша, бисёр одам боша, агар ки шумо буфоратон кор кунед дар ин соҳа, ишам бинависен. Хай видеои оянда
агар ки ман бинам ки одамода на самом деле маҳқулаем хеле коро, номерои телефонро мемонам, шумо метавонед даже дар WhatsApp, Viber, Imo мада нависам бигиред, ман дар саволотон ҷавоб медиҳам. Агар ки савол бисёр бачид, я навори дигар мекушоям, мебурорам дар ҳамон навор бигем ҳамаи ҷавобҳоро дар шумо мегардонам. ҳамада раҳмат ки наворро то охирш тамошо кардем. Хайр.